тамошобинони азиз, барномаи навбатии раҳбара ҳаст боз меҳмони хонадони шумо. Имрӯз мо тасмим гирифтем аз ноҳияи Данғара то ноҳияи Восӣ сафар намоем ва то чӣ андоза рушди инфрасохтори сайёҳии сарироҳӣ дар масири интихоб намудаамон барои меҳмонон муҳайё гардидааст. Шумо баъди тамошои барномаи навбатии раҳбара воқиф хоҳед гардид. Фақат моро то охир ҳамроҳӣ намоед. инак оғоз намудем сафарамонро аз ноҳияи зебои Данғара. боғҳои зебои фароғатии сарироҳӣ албатта барои истироҳати сайёҳон мусоидати хуб доранд. ҳамчунин дар ин ноҳия мавзеъҳои дигари ҷолиби сайёҳӣ ба назар мерасиданд. дар ҳар як сафар вориди гӯшаи нави диёрамон гардида, ҳар як мавзеъ бо ҷаззобияти худ аз дигаре фарқ мекард. дар ин масир манзараи зебо аз ҷумла заминҳои васеъу ҳосилхезро метавон мушоҳида намуд. дар ин масири интихоб намудаам чанд нави зироат парвариш карда мешавад, аз ҷумла гандум, пахта хуб ба назар мерасад ва албатта манзара ҳам хеле зебо мебошад. бубинед аз дохили автомобили мо чӣ хел табиат зебо намоён аст. табиати ин мавзеъи зебо метавонад ҳазорон сайёҳонро ба худ ҷалб намояд. манзараи дилрабои он тасхиркунандаи дилҳо буда моро водор намуд ки сайру гашти теппаҳои зебои кӯҳӣ намоем. бисёр манзараи ҷолиб аст инҷо ва ман инро аз дохили мошин мушоҳида намудаам. мехостам аз наздик сайру гашт кунам дар ин теппаҳои хеле зебо. аз як ҷиҳат агар табиати афсунгар моро дар ҳайрат гузошт, аз ҷониби дигар роҳу тахту ҳамвор сайёҳатамонро боз ҳам хубтар намуд. эҳсос кардем ки воқеан муҳити ин минтақа асабамонро ором менамуд, зеро ба ҳар як мавзеъе ки ворид мешудем аз пештараш фарқ мекард ва дар назарамон ҷолиб менамуд. соҳаи асосии хоҷагии Восеъ кишоварзӣ буда пахтакорӣ, ғаллакорӣ, чорводорӣ, сабзавоткорӣ, картошкапарварӣ, боғдорӣ ва занбурпарварӣ ривоҷ ёфтааст. бисёрии аз сокинон дар сари роҳ ба фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ аз ҷиҳати калоги тоза банд буда бо ин васила рӯзгорашонро пеш мебаранд. ҳамон қадар доред? аз сар зиёдтар буд, савдош шуд. бисёр харидорон доред. масали тоза чанд сомон аст? килош 75. 75. тамошобинони азиз, вақте ки шумо ба ноҳияи Восеъ сафар мекунед, дар сари роҳ чунин маҳсулотҳо ба фурӯш гузошта шудаанд, аз ҷумла нави асали аз ҷиҳати экологии тоза.
фикр доштам ки тамошо ва сайёҳати чунин мавзеъҳо орзуи на фақат сайёҳони хориҷӣ, балки бисёрии аз сокинони кишварамон метавонанд дар чунин манзара истироҳати хуб дошта бошанд. гулҳои худрӯю рангоранги саҳроӣ, овози форами паррандагон, табиати ором, зиндагии мардуми деҳот дар сари ҳар қадам ба назар расид. аз як тараф теппаи сабзпӯш, аз ҷониби дигар ҳазорон гулҳои зард заминро чунон зардпӯш намуданд ки манзара гӯё расми кашидашудаи рассон бошад, вале ин сурат набуда афсункориҳои табиат ҳақиқатан мебошад. дар масири интихоб намудаамон бисёр гулҳои зебо дар талу теппаҳо ба назар мерасанд ва мо ҳам ба хотири ин табиати асроромез, ба хотири акс гирифтан дар миёни ин гулҳои хеле зебо аз нақлиёт фуромадем. пас якчанд аксро мегирем. ба ҳар як деҳаи зебоманзару сабзу хурраме ки ворид шудем, боду ҳавои тозаю манзараи табиат боиси таърифу тавсиф буда, шӯру шавқи моро ба деҳот зиёд мегардонд. масири Данғара восеъ 67 километрро ташкил дода, то расидан ба минтақаи восеъ сари роҳ дигар манзараҳои ҷолибро мушоҳида кардан мумкин аст. тамошобинони азиз, инҷо ноҳияи Данғара тамом мешавад ва яке аз ноҳияҳои маъмули кишварамон ки дар бораш аз таърихномаҳо, сарчашмаҳои таърихӣ бисёр шунидаем, он ҳам бошад ноҳияи восеъ. ҳарчи зудтар мехоҳам вориди ин ноҳия гардам, зеро дар ин ноҳия бисёр ёдгориҳои таърихӣ, манзараҳои дилфиреб ҳастанд. пас рафтем. то маркази восеъ нарасида, диққатамонро боз як гӯшаи дигари ин минтақа ҷалб намуд ки он ҳам бошад боғи зебои сарироҳӣ. дар бораи манзараи дилфиреби ноҳияи восеъ гуфтан воқеӣ будааст, зеро табиат мафтункунанда мебошад. ҳатто ҳамин гулгашти хеле зебои сари роҳӣ маро водор намуд ки аз дохили нақлиёт фуромада, аз табиати зебо, аз ҳамин манзараи дилфиреб, ҳатто паррандагоне ки дар ин ҷо бо овоз садо бароварда истодаанд, мехостам лаззат барам аз ин табиат.
мо имрӯз сари роҳ ин гулгашти хеле зеборо мушоҳида намудем ва сайёҳат доштем дар ин манзара ва дигар сайёҳон меҳмонон чӣ гуна қабул мекунанд ин манзараро ин мавзеро? бисёр хуб қабул мекунанд, хеле медроянд, тамошо мекунанд, бисёр мегӯянд манзараи зебо. ҳама рӯза мебиёянд? мақсад тамошо ҳастанд одамои чӣ миянд мешинанд, тамошо мекунанд. бисёр гулҳои зеборо дар ин ҷо мушоҳида намудаем. Кор дар ин ҷо заҳматталаб аст, на? бале бале. чӣ қадар барои инҳо, барои бунёди ин боғ мисол чӣ қадар вақт сарф мегардад, чӣ гуна ин гулҳоро шумо парвариш намудед ки имрӯз бисёр ҳам зебо дар ин ҷо мушоҳида мегардад? ҳамарӯза ҳастем, мақсад меҳнат мекунем, вехшдат мақсад сис мекунем, ов метем, бисёр мақсад меҳнати чӣ мекунем. сокинон ҳам мебиёянд ба ин боғ барои тамошо? сокинон ҳам меянд тамошо, сайёҳон ҳам меянд тамошо мекунанд, бисёр манзараи зебо чӣ мекунанд. раҳмат мегӯянд, хай аксариятш аст раҳмат мегӯянд, аксариятш ҳар хел мақсад чӣ мекунанд. айни ҳол чӣ қадар дарахт аст дар ҳамин мавзеъ метавонед гуфтанд? чанд намуди дарахтон? бисёр хай ена гилои садбаргоҳ арчоай чанамуд арчаи сӯзан арча мегӯянд. мақсад ин намудҳои дигашай бисёр намудҳо ҳастанд. дарахтҳои ин ҳамеша сабз гулҳои худрӯям ҳастанд. ташаккури зиёд. дар масири Данғара восеъ моро лозим омад ки зуд зуд аз дохили нақлиёт фароем, зеро мавзеъҳои ин водиро нодида гузаштан номумкин буда, ҳар як манзара аз дигараш зеботар аст. ниҳоят мо расидем ба мавзеи овозадори тоҷик, ёдгории таърихи Ҳулбук. дар ноҳияи восеъ яке аз ёдгориҳои хеле қадимаи тоҷик қалъаи Ҳулбук ҷойгир аст ва ин қалъа дар қади роҳ ҷо гирифтааст ва кадом меҳмон сайёҳе мебиёяд ҳатман чашмаш ба ин манзара меафтад ва албатта аксари сайёҳонро бештар ҳамин фарҳанги қадимаи халқи тоҷик ба худ ҷалб менамояд, яъне он ёдгориҳое ки аз аҷдодони мо барои мо маҳфуз нигоҳ дошта шудаанд ва қалъаи Ҳулбук низ аз зумраи чунин ёдгориҳои таърихӣ ба ҳисоб меравад ва барои тамошо, барои ҷаҳонгардон низ ин мавзеъ хеле диққатҷалбкунанда аст. бале, ёдгориҳои таърихӣ инъикосгари беҳтарин арзишҳои миллӣ ва фарҳангии мо буда, ҳамеша дар манзари диққати сайёҳони дохиливу хориҷӣ қарор доранд. Ҳулбук дар қисми ҷанубу ғарбии шаҳри бостонии Хиштепа ҷойгир буда, дар асрҳои 9-11 мелодӣ маркази вилояти Хотал дониста мешуд. дар наздикии Ҳулбук осорхонаи сарироҳӣ бунёд гардидааст ки ҳар як сайёҳ метавонад аз он дида намояд.
осорхона аз ду ошёна иборат буда, чандин нигораҳои пурарзиши таърихӣ дар он маҳфуз нигоҳ дошта шуданд. تعدادی جمع‌آوری شده نگاره‌هایی که در خزینه آثارخانه مؤسسه دولتی ممنوعگاه تاریخی فرهنگی هولبوک امروز جمع‌آوری کرده شدند. تعداد آنها زیاده از 10,000 تا به امروز تشکیل می‌دهد که از آنها قسمت زیادشون نگاره‌های گلگچبری بوده، زیاده از 5,000. در جای دوم محصولات شیشگی زیاده از 1,500 و بعدا تنگه و سکه هایی که در خزینه ممنوعگاه در وقت حفریات و در وقت اکسپدیسی ها جمع‌آوری کرده شدند. این تعداد زیاده از 2,300 دانه رو تشکیل میکنند که آنها از حدود قصر هولبوک، از حدود شهر هولبوک و اطراف آن جمع‌آوری کرده شدند. بعدا نگاره‌های سفالی هستند، ظرف‌هایی که این یکی از معجزه‌های آفریده هنرمندان خطرانی به حساب می‌رود. ظرف‌های سیردار، ظرف‌های بسیر و اون هنرمندی کلالگران خطرانی که تا به امروز برای هر یک بیننده توجه او را به خود میکشد و رنگ و صفت آنها تا به امروز پابرجاست. و دیگر اشیاءهایی که هنگام حفریات‌های باستانشناسی و هنگام اکسپدیسی های جمع‌آوری نگاره‌ها از حدود شهر هولبوک و اطراف آن جمع‌آوری کرده شدند. این مصنوعات سنگی، مصنوعات فلزی، میسی و اسباب‌های روزگارداری یعنی اتنوگرافیا به حساب می‌روند. این آثارخانه بسیار در جای قلای جای گرفته است. بسیار سیاحان می‌بیایند به این آثارخانه و شما گفته می‌توانید که در عموم چقدر سیاح تشریف آوردند به آثارخانه هولبوک؟ بنده که سالهای طولانی در پژوهش حفریات‌های هولبوک از زمان شوروی تا به امروز شرکت ورزیدم و امروز شکر از زمان صاحب استقلال و شکر از اون سیاست فرهنگ پرورانه پیشوای معظم ملت میکنم، چون که ما توسط فرهنگ، توسط تاریخ خویش معرفگر ملت کهن بنیاد و تمدن آفر تاجیک هستیم و شکر در زمان صاحب استقلال ما با روی سرخ و گردن بلند این تاریخ و این فرهنگ رو با جهانیان معرفی میکنیم و توسط همین نگاره و همون بازیافت‌هایی که در تمام تاجیکستان جمع‌آوری شدند و امروز در جمهوری تاجیکستان نواحی و شهر نیست که آن به آثارخانه باشد. وقتی که در زمان معاصر معرفگر این ساحه سیاحی است و در تاجیکستان برای پیشبرد این ساحه تحت دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت سالهای آخر اینفراساختارهای که برای جلب سیاحان بیش از بیش ساخته شده ایستادند و یکی از برتری و این بخت هولبوک در آن است که همون شاهروی بزرگ ابریشم که امروز تحت سروری پیشوای معظم ملت احیا گردیده است
از بالای همین شهرک هولبوک میگذرد و خواه ناخواه هر یک سیاح از روی شوق از روی کنجکاوی به آن نظر میکند و لحظه توقف میکند برای آن که برای خاطرات به خود عکس یا نوار گیرد. اگر در سال 2021 تعداد شهروندان خارج 150 نفر و تعداد عمومی که به استخوان‌خانه هولبوک وارد گشته بودند در سال 2021 3,500 را تشکیل کنند، پس این تعداد الکی در سال 2022 تعداد شهروندان خارج زیاده 700 نفر و تعداد نفرانی که وارد استخوان‌خانه هولبوک گشته بودند اینا قریب 5,000 بود و این سال در 3 ماه اول نسبتی 3 ماه سال 2021 و 2022 تعداد شهروندان خارج و هموطنان به هولبوک نسبت به 2 سال پیشین زیادتر است. баъди тамошои осорхона мо ҳаракат намудем ба маркази ноҳияи восе. аз рӯи мушоҳидаҳо маркази ноҳия шаҳраки ҳолбук солҳои охир бо суръати баланд рушду нумӯ карда инфрасохтори замонавиро касб гардидааст. чандин биноҳои хуштарҳу замонавӣ ва ҷойҳои фарҳангию фароғатӣ ҷалбкунанда буда барои сайёҳон хизматрасонии муосир фароҳам оварда шудааст. боиси зикр аст ки восе дорои сарватҳои зеризаминӣ буда яке аз конҳои бузург кони намаки хоҷа мӯмин дар ин минтақа ҷой дорад ва кӯҳи хоҷа мӯмин барои ҷалби сайёҳону меҳмонон мусоидати хуб дорад. тамошобинон азиз, инҷо маркази ноҳияи восе шаҳраки ҳолбук мебошад ва нуқтаи охирони интихоб намудаи барномаи имрӯзаи раҳбара ҳаст. ёдрас мешавем ки имрӯз мо бисёр сайёҳати хуб доштем. дар масири Данғара, Восе манзараҳои дилфиребро мушоҳида кардем. рушди инфрасохтор низ сари роҳ хеле хуб рушд намудааст. дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи раҳбара. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. сиҳатмандию хонаободии шумо орзуи ҳамешагии мост.